салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонатон бошад. Ин видеои ман хусусан барои модарҳо аст, барои занҳои тоҷик ҳастай. хоҳиш мекунам дастгириш кунед модарои азиз. рақамое ки дар рӯи экран омадагия рақамои як ҳамсари бародар монад ки хеле фаъол аст дар шабакаҳои ҳамин оид ба фиберлик, барои савдое ки дар хона нишаста савдо мекунанд байни ихчон занҳо. Тамоми маҳсулотҳо, на танҳо мақсад уҷа духӣ ва атру сарихи сифеда аст. мақсад тамоми маҳсулотҳои рӯзгор ҳастай. Ба диққат тамошо кунед, ба диққат гӯш кунед. хоҳиш мекунам дуруст фаҳмед ва хоҳиш мекунам аз ҳар як қадами шумо ки фақат модарҳо занг бизананд хубтар мешавад, барои ки иам шавҳар дорад, зиндагии кӯдакҳои худшон надоранд. ба ҳамаи модарҳо муваффақият барори кор. мақсад боомӯзед дар хонарам нишаста бошем, хафа нашай 24 соат кинову филм тамошо карданда якса боомӯзед барои худтон хубтар мешавад. худо нигаҳдорту барори кор модари азиз ва тамоми мардуми мусалмон. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки қайд карда гузаштем, модари тоҷик, занҳои тоҷик, хоҳару апоҳои тоҷик ҳама вақт ҳунарманд ҳастанд, буданд ва мемонанд иншааллоҳ. морам хостем ки аз ҷониби худмо аз тарафи канали Бобоҷон 88 як дастгирие ки барои хоҳарҳо модарои тоҷик бишавад. дар ростиш мо аз аввал боварӣ надоштем ҳамин фиберликш чи аст. мақсад баъде ки омӯхтем, ташхис кардем ки не дар ҳақиқатан хонувану бонувоне ки дар хона нишастаанд метавонанд дар ин кор боёрам иштирок кунанд, як даромади зиндагии худшонам аз тарафи ин мақсад барқарор кунанд ва бигем як қомати як қаноти шавҳарашонро гиранд. ин рақамое ки дар рӯи экран мебинед рақамои як хоҳари худмонай, ҳамсари як бародари азизмонай хеле фаъол аст дар ин хоҳара метавонед аз номи мо салом гӯед, яъне метавонед бепул иншааллоҳ шуморо тавсия метиҳад, дарс метиҳад, меомӯзад. метавонед аз ширкати ҳамин хоҳар, ширкатҳои мусалмонову духтарои тоҷик хеле бисёр ҳамин фиберли фаъоланд алҳамдулиллоҳ. акн мо хостем хусусан ҳамин модара ба хотири ҳамин бародар дастгирӣ кунем, тавсия диҳем. метавонед харидор кунед дар ин фиберлики хоҳар. на танҳо косметика ва мақсад чизҳои шампунои хеле чизҳои ба лавзи бигем кӯчагӣ, деги дегча барои фарзандҳо, либосҳои арзон ва тамоми чизҳо дар инҷа фурӯхта мешаванд. метавонед харидоре кунед иншааллоҳ. фақат аз ҳар як кадами шумо хоҳиш мекунам модарҳо, занҳо, хоҳарҳо занг зананд ки ин хоҳарам зиндагӣ дорад. баъзе бародари худмо вақти қимати хоҳароро нагирем. хоҳаро ба шумо тавсия метиҳем ба ҳамин рақамҳо дар рӯи экран иншааллоҳ аз номи Бобоҷон 88 салом гӯ, дарс гиред, омӯзед. мақсад 24 соат агар пасзанӣ набошад хоҳарҳо шида кинои туркӣ тамошо накунед, як чиза омӯхта зиндагии худтонро пеш баред иншааллоҳ. чизе гуфтам, тамоми деги дегча дар инҷа дидо мешавад ва харидори худтонро кунед. худованд нигаҳбони ҳар як кадами шумо. ҳамаи шуморо ҳурмату иззат мекунам модару азиз. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, видеоро дастгирӣ кунед ва ҳаракат кунед зиндагиатонро беҳтар кунед. ассалому алайкум.